Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар территорияи гардиши аэропорт. Дӯстони азиз, ина марҳамат чордомаи гардиши аэропорт. Аз ин тараф агар боло равем, территорияи жилмасив мешавад ва 9 километр. Рӯ-парӯи бинода бошад меҳмонхонаи Хилтон ва аз ин тараф бизнес-центри Сазидания ва агар болотар равем, Садбарг мешавад. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар ҳамин бинои зебо ҷойгир аст, дар 12 ошонаш. Марҳамат сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, дар 12 ошона қарор дорем. айни ҳол сохтмон рафтааст, ин пушти дом мешавад. дар як подъезд сета лифт мешавад. якум лифт, дуюм лифт, сеюм лифт. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад коробка, перегородка надорад. дӯстони азиз, хона ҷойгир аст дар назди гардиши аэропорт. ҷои беҳтарин мебошад, як қадам то Садбарга. ва дӯстони азиз, ҳамаи ҳамин қум ва ғиштҳо аз ҳамин хона мебошанд. барои сохтмони перегородкаҳош як кам аз қум дорад. хона 75 метри квадратӣ мебошад. нархи 1 метри квадратиш $550. обш агар ҳисоб кунем $41250 мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран арзон ҳам мешавад. хона седа треза дорад. ина марҳамат якум, дуюм ва сеюм треза. ва инҷо бошад дӯстони азиз махсус ҷо барои ҳамо мотори кондитсионер. хона дар ҷои беҳтарин ҷойгир аст. любой намуд транспорт мегузарад. мактабо, садико, магазино ҳамаш дар наздикиш. қариб ки бигем маркази шаҳрай. инҷо бошад дӯстони гиромӣ ҷои ҳоҷатхонаву ҳаммом. ба ҳамин навора буд мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода худо нигаҳботон боша. рақамҳои соҳиб боша дар рӯи экрана. аз номи каналмон гап занед.